Салом бародарои азиз, ҳозир ман дар шаҳри Москваи манихтар дар бозори Садовод. Вай Садовод ёки ай бозори Люблино бародаро шумо метавонед занг бизанед ва шуморо баранд граница. Барое ки ҳар рӯз бедамгирӣ дар хизмати шумо. Кадоме ки дар наздикии бозорҳо зиндагӣ мекунанд, марҳамат занг бизанед ёки дар бозор кор мекунанд, фарқ надорад. Вай ширкат қариб ки аз соли 2012 дар хизмати муҳоҷироҳанд. Инам хали мошини майданам бародаро ҳастай, номеро дар экранотонам ҳастай. Занг занем номеро дар таги видео ва дар экран. Марҳамат. Салом алейкум халқи тоҷик. Аз Россия привет. Шумо тамошо кардед канали Гап надорум ва имрӯз хабарҳое ки ба фикри ман ҳеҷ кас шумода нақл намекунад. Не, шумо чиҳо мегӯед? Бароямқа подписаться кунед дар канал ва интизор шавед видеоҳои нава ва имрӯз инам хали хабарҳои аҷоиботай. Хуш, чӣ намегарибдас? Ва инструктор айхотираш меброя. Да ислом туғри мегира либосиҳои ёки не? Духтари Ҷеки Чан. Пеш аз сар кардан мехоҳам бигӯям ки якум XBet коэффициентоша хела баланд кардагия барои ки шумо суми зиёд бибаред. Баромха дар таги видео ҳаст ссилкаҳое ки будем шумо регистрация кунед, приложениеро скачат кунед, дар комментария ман бо мемонам. Ва бо дар вақти регистрация шумо да бонус метаҳанд агар ки барфҳои калон по англиси гап надорум бинависед. Баромха бародаро бидроен, регистрация кунед ва бозӣ кунед. Ва бо метавонед ки сумои биридагитона дар Kiwi кошелек, дар Сбербанк, дар Visa, Mastercard, дар ҷое ки шумо дада курай, дар онҷа бигзаронед. Ҳам ай Тоҷикистон, ҳам ай Россия. Агар сарш мекунем. Чале ки дидестен ҳамин видеора, ёки надидестен, наковзи дидестен, дар ҳамин видео як бача дар дельтаплан мехоҳад мисол бигем кататься куна, парвоз куна ва инструктор айхотираш меброя, страховкаро бичаспона, яъне ҳамун банда ёки намедонам симай дар танаи ҳамун турист бигем бичаспона ва рози гапа бигӯм 2 минуту 14 секунд просто хе кашолай дар ҳаво, яке мефаҳманд ки банд сахт кардагӣ нест дар танаи ҳамин турист ва бигем талхакаф мешавад ва инструктор роси гапа бигӯм сразу ман кардан наметавонад, барои ки дар ҳаво ай шамол ай ҳар хел фактор зависит мекунад бигем дар замин шиштан ва роси гапа бигӯм хела дар бигем хали тарсанд ва ака дар охир мераванд мешинанд дар замина, не ки роси гапа бигӯм агар ки ту бирай дар ҳавои ва яке хид мекунӣ ки банд часпондагӣ нест айтода, ба фикри ман ин хела безебай. Ва вақте ки дар замин ва ё бигем мерасанд вай мепара ва ҳақиқатон дидестен чӣ хел бигем безебай. Ва дар вақти замин шиштан чанд ҷоша ӯ бача мешикана, яъне ҳамун турист. Вай бо як видеоблогер будаи дар ҳамун Америка ва бо гуфтагия ки дим карантинара ман мерам парвоз мекунам барои ки якум карат неудачный буд. Ҳак намедонам мумкин ки ҳагон сум талаб кунад ҳамун компания ки ҳамин дельтаплан исосам хеле сода сару кор доранд, акроси гапа бигӯ намедонам ки дар ҷа ҳақиқатон дидем бояд инструктор пешакамаша туғри мекард, баъд ё парвоз мекарданд ки ҷа гунаҳгор якумаш ҳамун туриста ҳака димаш бигем инструктор, барои ки ту фикр мекунӣ ки барои ки бояд ту худат фикр кунӣ безопасности зиндагии худ. Дар ҷа шумо дидестен ҳозир скриншоти почаи ҳамун бачара чӣ хел шикастагия, чӣ хел оператсияш кардагиян. Дим хабари ман дар бораи як туяй, як
подшоҳи Малайзия як модела ба занӣ гирифта, ин модел ай Россия. Аз Россия? Ва розе ки пабгон ки барои чи бади хабар, аки намедонам аниқша, неки чали ки нависондагиан, кудагиан ки ин модел ислома қабул кардагиай. Якмаш. Ман тора доштам. Ва дар рӯзи туйшон бе ягон хали бигем арақ, бе ягон хали чизои спиртноӣ гузаштагай ва авхото ҳамаш ҳалол будагиан. Ва инҷода як савол мешава ки модел ами мардака гирифтай. Инаш кори шумо не. Ба фикри ман ки намедонам, шумо фикр мекунед ки барои сум ман аввалам хали фикр кардам. Дигар фикр надорам. Айгиҷа метунед шумо? Туй дар Барвиха гузаштагия, яъне дар Подмосковье. Ва чхале ки мебинем суратора, чхале ки мебинем рӯзи туя, ки намедонам и ба ислом туғри мегира либосиҳои ё ки не. Иқай ки шумо муло бошегу муло дар инҷа наместанд. Хай, конечно, ки медонам, не ки хай нависондагиан ки ислома қабул кардай. Аз як тараф хеле хубай ки мисол духтар ислома қабул кардай, мисол модель будай, мумкин ки дигари корҳоша накна. Иқай ки ман лич бошам, шумо аки хел мекунед кофирам. Аз як тарафи дигар фикр мекунед чи дар як подшоҳ, дар як одами мусулмон як модела ба занӣ гирифтан. Хай, конечно, окей, ба духтари хушрӯай, ҳамаи гапо ҳастай, не ки хубтараш мешид ки сразу як духтари мусулмона мегирифт, ба фикри ман хеле тенҷ мешид. Яки кори бори вай ман пак просто фикрама гуфтам бардор, барои ка мегзарем ба дигар хабар. К новостям. Ман боварӣ дорам ки любой подписчик ман медона ки яй инами одам, мегем як легендай, актёри ҳамада беҳтаринай дар ҳамаи дунё ва киноҳоша бо биён ба фикрам тамошо мекарданд ва гап ба ки дар бораи ин нест, а гап дар бораи духтари Ҷеки Чанай. Дар зиндагии духтари Ҷеки Чанам кордор шидем. Анка гӯш кунед, ха ки ҳаётаи зиндагиай, намедонам чи хема чи бугум. Духтари Ҷеки Чан як духтари дигара хали ба занӣ бигем ё ки ба шӯӣ короче гирифтай дар Канада ва баъди туй рафтиян Гонконг. Духтари Ҷеки Чан 19 солаҳай ва ка бигем занаш ё ки шуш, намедонам чӣ мешава. 31 сола будай, 31 сола, қати як духтари 19 сола. Конечно, ка Ҷеки Чан аҷаб против. Конечно, хубу бо фароғатро тамо куси бувад. Блядь. Чаре ки нависондагиан Ҷеки Чан бигем зидди ҳамхали туй будай ва бо чанд бар гуфта ки дар кунуси хали темора кадан. Хай, чхале ки медонед дар он тарафо ама свободнияй, любой кор мекунад, чӣ холи буфорашонад, баром хай ки туй шидай. Дар Гонконг ки хали туйо мумкин нест, мисол байни бачаву бача, байни духтару духтар. Баром хавои специально рафтиян Канада ва дар онҷа ҳами туя гузарондиян. Хай ки рост гапа бугум, ман ҳеҷ чига гуфта наметавонам, хали кор шидай. Ва фақат мехоҳам бигӯм ки Ҷеки Чан держись. Хабаре ки ҳозир ман нақл мекунам дар бораш, аввал мехоҳам бигӯм ки хали ҳайрон нашавед ва агон фикрҳои безеб накунед, хай куш кори бори ихтимолан чи хали фикр мекунед. Неки шумо дар ҷа нависондагие ки як мусулмон сум ҷамъ кардистай барои храм асос кардан, яъне церкви урусора хит кардан. Вороди ба ҷа агон хали чизи безеб нест, хай просто мехоҳад ёрдам буда. Неки, конечно же, чӣ хай бигӯм, журналистҳо хали ки пеш мебардоранд ки типа ана мусулмон як чизи християнство расош кардистай. Конечно, акроси гапа бигӯм, ман ҳеҷ гуфта наметавонам чӣ хелай да ислом, мисол хубай гандай, ҳеҷ ман гуфта наметавонам. Хай кадоме ки мисол камтарак маълумот дорад, бинависед дар таги ҳамин видео дар комментария ки мисол туғрия ё ки не ҳамин кор дар ислом. Хай ки гап бози да ин нестай. Ёш мусулмон ҷамъ кардистай мардак ва рози гапа бигӯм, ай гапзаниш, ай чизое ки мисол ҳар хел церквора медона, ҳар хел чизора медона, уқа мусулмони ба фикрам сахтам нест. Ну хай ки просто фикри ман мумкин ки вай агон эшон боша, просто гапи ман и факт нест, просто фикри ман, да. Номаш Ирфан Нуркаев, хай ози гап мезана хитон тамошо кунед. Бог-то он один, един, его называют по-разному, а Бог один. Я, кстати, дважды крестный отец. У меня крестница есть, и Катюшка, и супругу я крестил в Ленинграде, в Свято-Троицкой церкви в лавре Александра Невского. К батюшке обращался, объяснял ему, он говорит, вы от души. Ну, разрешал. Ва дар як ҷо мега ки к батюшке обратился, вай гуфт ки ай таҳти дил, окей, гап нест, ништяк, тинч, типа ки добро дод. Ва рости гапа бигӯм, ҷода як савол мешавад ки чӣ ба хай пеши
агон мылое ки эшона рафти ва пеши батюшка. Конечно, кросия побугум кори бори ҳар як шахс ва чикор мекунад, чикор намекунад. Неки ма фикр мекунам ки дар Россия хела масҷидҳо ҳастанд ки носохта мондагиянд ё ки ремонт бигем ремонт кардан дар кора. Мешуд ки дар оҷа сум ҷамъ кунӣ, сум сарф кунӣ. Хеле фикр айда ки ман намедонам. Хабаре ки мо нақл мекунам ба фикрам шуморо ҳайрон мекунад, ки рост гапа бигӯ ман хела типа вау, нифига себе. Короче, дар Хитой якта олим дуруни ДНК-и одам даромадагия ва вируса гирифтагия. ту медони чиҳо мегӯӣ? фикр мекунӣ ки ту чиҳо мегӯӣ? Ҳар як мо ДНК дорем ва вақте ки падару модарамон нагоҳ хеле касал бошанд, автоматически дар мо мегзара вақте ки мо таваллуд мешем ва ба наздикӣ ҳамин кора бигем чанд сол зада ва ина ба як тониста як касали безеба бигира, касали ВИЧа. Чӣ хеле ки худаш мега ҳамин олимаи Хитой, мақсади ма ҳамин буд ки одамое ки касали ВИЧанд ва ёра фарзанддор кунам, яъне чӣ хеле ки ма гуфтам агар одамо касали ВИЧ бошанд, дар фарзанддоршон мегзара вақте ки таваллуд мешаванд ва таваллуд нашида ами олим даромада ДНК-ра, яъне ҳамун вируси ВИЧа гирифта ва ҳозир дута бигем дугоник, дута близнецы таваллуд шудагиянд, дута духтарак ва ҳозир саломатан хеле бигем касал надоранд, не ки ҳака падар модаршон касали ВИЧанд ва чӣ ки медонем ВИЧ баъд ояндада оста ба СПИД мегзара, бароха одам мемра дар вақти СПИД шидан. И духтаракҳо ки бигем ҳозир ягон касали ВИЧ нестанд, ям хеле як хела пешравия дар наука. Инем қадар хабар буд ки мада интересна буд дар мобайни миллиард хабарҳо ма шумода нақл кардам. И прямой эфир нестай. И хабарҳои дар ҳафтаи гузашта ё ки як рӯз ду рӯз пеш шидагиай, бароқа заҳмат кашидам, информация гуфтам. Подписаться кунед. Дар ин канал, дар канали дигари мо сайна харидин вперед. Хай.